ассалому алайкум дӯстони азиз. Бори нав омадагия куртуҳои хушрӯи фасон. Нархшон 2500 рубл. Кадоми харидор бошад, марҳамат занг занед апай Зулфияда. бо аз номи канали мо гап занем, бо ба шумо арзон мекунад, скидка карда метиҳанд. Кадоми қариб бошад, ина визовкаш дар сари видео ҳастай, ба ҳамон адрес рафта харидорӣ кунед. кадоме ки рафта наметуна ба бозора, занг занед. апай Зулфия ба ҳамаи шаҳрҳо рӯӣ мекунад ба почта. ҳамин куртое ки шумо мебинед дӯстони азиз, ҳамаи расветгоҳошон ҳастай, размерушонам. бо худон ки харидор ки бошен, занг занед, қатъи апай Зулфия маслиҳат кунед, бо шуморо мефаҳмонанд. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда, худо нигаҳбонтон бошад. Канали моро дастгирӣ кунед. Пешакӣ раҳмати калон ба ҳамаи шумо.